Салом бачаҳо. И дарси дуюм мешавад дар бораи блендер. Блендерро ба кор омода мекунем. Нигоҳ кунед, чӣ тавре ки мебинем, ҳамин лавҳаи пешвозгириш мо пайдо мешавад. Проекте ки мо пештар чӣ кор кардем, сохта будем, шумо чизе ки монда бошед. Болои ҳамин меҷакем, ҳамин хел ҳамин кубе ки мо пайдо мешавад, рангакааги мо. Дар ҷа бо мо чӣ дорем бе ғарзи кубик? Бо метавонем ки бо файл бидороем, опена биҷакем, бо тариқи опена меҷакем, ҳамин омӯзиш, мисол ҳастай, ҳаминро шумо чӣ кор мекунед? Аз ҳарака интихоб мекунед. Хоб ҳамда медонем, ё ки мавҷуд дигар файл бобиеда шумода. Чӣ дорем? Барои ҳамин кубик мо бояд як нақша бикашем ки мо бояд чӣ бисозем дар ҳамин омӯзишҳое ки мо ба блендер мегзарем. омӯзиш мо биёни хел мекунем, ягон майдони бозӣ месозем. Барои бозисозӣ мо чӣ кор мекунем? Хоб аввал мо майдони коримонро тайёр мекунем. Хоб майдони кори чӣ? Ҳамон замине ки болои ҳамуда, мисол мо ягон чизе дорем, ҳамон чӣ кор мекунад? Ҳаракат мекунад, раҳ мегардад. Мисол мегирем. Хоб ҳамин кубика ҳозир мо мегирем, заминиш мекунем. Барои кубика замин кардан мо ҳай чӣ истифода мебарем? Тугмачаи эси англиси аст, метавонем ҳамаро биҷақаем, баъд нигоҳ кунем. Вақте эси англисиро ҷақидаем, 61 русӣ аст, ҳамаро меҷақаем, нигоҳ кунем. ҳамин мушака истифода мебарем, ҳамин болову поён рафта омадан мегирад. Хоб ина дидестед, кубик ба пурраги. Вақте ки шумо тугмачаи эса меҷақаем, зетай ку яи тоҷикие. Вақте тугмачаи зета меҷақаем, ҳамин ба тири зет кор мекунад, яъне фақат ҳамиси болову поён меравад меояд. Хоб ҳозир мо ҳаминро мегирем, майдаш мекунем, ана ҳамин қадар. Ва ҳамин қадар кардем, нигоҳ кунем. Кубики мо плоский шид, яъне чӣ хел бигем? Майда шид, яъне борик шид. Хоб вақте ки шид, ана ака ҳаминро мо бо эса меҷақаем, баъд эри англисиро меҷақаем, яи чапонаи тоҷикӣ дорем ку. Иҷода не. Ана эса хча меҷақаем, нигоҳ кунем. Ана мо калонш мекунем, плоский чизе ки доштем, майдоне ки доштем. Нигоҳ кунем. Аллакай як майдони калон чӣ шид? Тайёр шид, ки дар ҳаминҷа мо чӣ кор карда метавонем? Ягон мошинча, ягон тупа, ягон чиро мо мондаш метавонем. Хулосига. Хоб ина майдони мо сохта шид. Ана ака дар ин майдон ҳозир мо бояд чӣ кор кунем? Ана дар ҳамин майдонмон биёем мо ягон кубики дига мемонем. Яъне аз ҳарака ягон чизи дига мемонем ки ӯ дар болои ҳамин майдони мо бояд ҳаракат кунад. Барои ягон чизи дигар илова кардан шумо чӣ кор мекунед? Ба инҷа нигоҳ кунед, глобал ҳастай, дигар бо ҳастай. Хоб ҳеҷ буд, агар хато накунам. Хоб ана ин поёнро нигоҳ кунед. Мо дорем руставични элементҳо ҳастанд инҷа, мисол объект моди дигарош, текстура ҳастанд, материализатсия ҳастанд, активи элементҳо ҳастанд, бо глобалу уставка ҳамин чизора дорад. Мо ҳаминҷо мегирем, ай объект истифода бурда мемонем. Ина нигоҳ кунед. Group ҳастанд, хоб game lyrics. ин game lyrics барои идора кардани объектҳо хизмат мекунад. Мо дар бораи мони бо гуфтан мегзарем. Animation акҷо шуда ки объектҳои мо add. Хоб graphics interface анамҷода элементҳо бояд бошад. Lampa, camera, speaker, mp3 pistol, хоб article, text bar. ана нигоҳ кунем. Инҷода ҳастай plain бо ҳастай куб. ана нигоҳ кунем. Куби мо аллакай чӣ? Ки камтар кубмон дигар рангай. Хоб бо шумо метавонед ки бо чӣ кор кунем? Бумонем. Хоб курси splash. Хоб ана инҷода кубики мешта. Кубики ина чоркунҷае ки пешинае ки доштем, ранги ҳамо бо чӣ? Пайдо шид. Хоб халас ягон боз мо ду куби дигар дар ҳаминҷа дорем. Якташа иҷа мемонем.
خب یک تا دیگه شد ایجادم میمونه یک گیردی هم را نگاه کنیم که انامی چیزی من در رسیده است یا کی نه خوب بوده انامی بدم نرسیده است یا خب یک تاش هم موضوع یک تاش بالاده یک تاش شده من اکنون ما میدونیم رندر داد خب رندر هم میبینیم چی حاصل میشه камера мо бояд камтар хафо барем ки иё чӣ шаванд намоён шаванд хоб рака тов дода шумо метавонед аллакай чӣ кор кунем иси биёрем анаки бо як бор дига рендердан мерем аллакай нигоҳ кунем як кубик мон аллакай эҷода наметавон хоб ина якташ метавон дар осмонаи соя шавад ина дигари дар сояи худаш мондагӣ барои он мо положение камерара камтар мегирем тағйир медиҳем хоб нахел положение камера мо камтар тағйираш медиҳем мо як бор дига рендерро нигоҳ мекунем ина нигоҳ кунем камтар чӣ тофтеста ҳардаи кубакумон иси торикия соз наметавон хоб ана ака рӯшаноиро мо чӣ бисёр кунем ки ҳар ду тараф чӣ кунад битавон барои ин мо якта дига рӯшаноӣ метавонем монем аями ададе истифода бурда ё ин ки чӣ шуд нигоҳ кунем амҷода ламп ҳаста point sun хоб spot ҳами ва дигарош мо дар мо станаш баса ино як лампаи дига дар мо чӣ пайдо шуд амҷода мемонем барое ки рӯшанои ай тараф буда кубик мо ҳам ай тарафаш чӣ кор кунад хушвак дар ҳами мон битавон ина нигоҳ кунед кубикумона тофтеста и лампа ай тараф рӯшаноӣ киста ина лампаи дигари мон ки рӯшаноӣ шуд ина камтар баъзо торикиёш дар ҷои чиай оби тарафам рӯшан шуд хулосига ира истар метавонем бимонем мо як бор дига рендер карда мебинем ина чор соҳаи рендер анимейшн ина соҳаи аниматсионӣ агар рендери аниматсионӣ бигем и камера аки экрани запис даёфтшуд оместа наёместа ино маълума ине ки ҳастай ҳамин корам иҷро карда мешавад ҳози бо баъзе сабабҳо систгор кистай ҳайсаби ҳамин мумкин чӣ бошад хоб ин ҳамихел шумо метавонем аллакай объектро иловаш кунем анаки мегзарем қисмати дигарида ки иё бояд камкам чӣ кор кунад ҳаракат дар бурад нигоҳ кунем мо инҷода блендер рендер доштем блендер гейм доштем вақте шумо ки ба блендер гейм бигзарем аллакай лавҳаи мо алиш мешавад инҷода ба ҷои рендер гейм пайдо мешавад start game engine вақте ки старта мо меҷиқем нигоҳ кунем аллакай баъзе чизо чӣ нашид гум шудаи саҳна ӯ кубики калони мо гум шуду бо инаи чоркунҷа худаш тоқа монд бозира манъ мекунем бо чӣ сабаб ё гум шудан ва ба мо ҳамин ҷое ки истодаи ҳаминҷа чӣ нишон дода шуд мисол game engine ина боз мо агар ягон кадом тугмаеро биркам беғарзи риск қабул намешавад ин бо сабаби ӯае ки иҷода нигоҳ кунем мушакам натофтеста ё сабаби ие ки мо ай настройка навака иҷо блендер геймда мондем ай настройколи мо мушака экранда намондем ки дар вақти бозӣ сар додан бояд мушака нишон бита ё мегуфта хоб ира насибкаги боша дарси дигари мефаҳмонем анаида мо ҳозир чӣ мемонем динамика мемонем вақте ки динамика мондаем ҳамин вақте ки бозӣ сар шид мисол мо гейма пахш мекунем ҳамин чӣ кор мекунад худаш автоматик осмонда истодагии заминда мефурӯяд болоям кубда мефурӯяд хоб ана ки иҷаша миёем динамика анҷомда мотаи текстура хоб add modification хоб анҷора нигоҳ мекунем бачаҳо кам кам вақтам мегирам dynamic paint equalization хулоси гап анҷода имкониятҳои бисёре дорад ки шумо метавонед чӣ кораш кунед бигирем ира истифода барем айнами ҳар кадомаш дар оянда насибкаги бошад шуморо гуфтам мегзарем барои кадомаш истифода бурда мешавад хоб ӯ барои привязкаи объектҳои ана
Wow, horizontal types skin sahna ovdaniya qadam ushbuya chikora ijro kina xulasiga шумо метавонед ки ба блендер чикор кунед шинос шавед. Хоб бо ҳамин анамида қисмате ки шумо илова кардана ёд гирифтед, мисол мо дар навори сеюм насиб аги бошад дар анами объектое ки дорем ҳаминро ба ҳаракат дароварданша шумо дар нағзака хушрока мефаҳмонед. Бо ҳамин сарбаланду хуна обод бошед то наворҳои дигари.